Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, мухлисони барномаи лазиз бо Тахони Аловуддин. Мо имрӯз медонед киро даъват додем. Яке аз футболбозоне ки хело маъруф аст, хело бозии хуб дорад ва собиқ капитани дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳозир бозингари дастаи Регар Тадази Турсунзода Фатулло Фатуллоев. Хуш омадед ба барномаи лазиз. Раҳмати калон, салом алейкум ба ҳама тамошобинони ТВ-Сафина ва барномаи лазиз ва Тахон, ташаккур зиёд барои таклифатон. Кӯшиш мекунем ки имрӯз як таоми болаззат кунем ва мегузарем ба кор. Мебинам ки дар ин ҷо маҳсулоту навъ қадар зиёданд, мисли дар барномаи пештара буданд ва ҳозир фикр мекунам ки хӯроки ҳамон ба саломатӣ ки фоидаовар аст, ҳамон хел хӯрок ба фикр мекунам рӯз омода мекунем ҳамроҳи шумо. Бале, ин хӯрок ба бисёр футболбозони мо ва худи ман ин хӯрокро хеле дӯст медорем ва бисёртар кӯшиш мекунем ки ин хӯрок истифода барем. Бале. Хуб, биед ба мо чӣ лозим мешавад? Аввал мегузарем, аз картошка сар мекунем, баъд ба гӯшти мурғ, баъд чӣ будомиш? Замбуруғ. Баъд аз он баъд аз замбуруғ, баъд кӯшиш мекунем ки қаймоқи болои шир аст. Бале, қаймоқи болои шир. Худи тавсияи Фатулло Фатуллоев. Бале, дар охир баъд панирро реза карда мепартоем ва як чанд дақиқа мехапем. Баъд аз он мебинем ки чӣ хел мешавад. Ин ном дорад картошка бо замбуруғ. Бале. Хуб, бинандагони гиромӣ, акнун корро оғоз мекунем ҳамроҳи шумо. Тамошобинони азиз, пеш аз хӯрок пухтан бояд аз аввал дастурро бишӯем. Бале, бояд ҳатман дастурро шӯем бо собун, чунки марҳамат, собун. Медонем ки ҳамаи бемориҳои дарунравӣ, масалан диарея, аз нашустани даст ҳамин хел бемор мешавад, одамро ба ҳамин беморӣ меорад. Бояд ҳатман дастурро шустан лозим бо собун. Бале, тозагӣ хеле хуб аст. Бале. Анакнун дастурро шустем, мегузарем ба кор, чӣ хеле ки гуфтем? Бале, корро сар мекунем ки барои мон бозӣ аст. Бо бозӣ. Бале. Хуб, биед оғоз кунем акнун аз картошка сар мекунем. Картошка ба шумо тахтача диҳам, якташ барои шумо ва ман имрӯз медонед кӯмак мекунед? Бале, ҳам кӯмак мекунам, ҳам шумо ба ман ҳамон нозукиҳое ки футболбозе ки нав қадам монда, аллакай қадам монда истодааст ба ҳамин намуди варзиш тавсия медиҳед. Ва ман имрӯз шогирди шумо мешавам. Бале. Хуб, биед. Кӯшиш мекунем. Аз картошка. Бале. Ана акнун дар вақти картошка реза кардан ман аз шумо чӣ мехоҳам пурсам? Мехоҳам пурсам ки аввалин маротиба, аввалин вақтҳое ки шумо нав қадам монда истода будед ба ҳамин намуди варзиш чӣ гуна буд? Мехостам аз шумо пурсон шавам он давраҳое ки шумо нав қадам монда истода будед ба ҳамин намуди варзиш. Хоҳиш аз куҷо пайдо шуд? Аз куҷо пайдо шуд ҳамон шавқ ба футбол? Кӣ буд ё ин ки ягон кас дар дили шумо ҷой кард? Вақте ки мо хурдсол будем, чӣ хеле ки вай вақтҳо бозӣ мекарданд, бозингарони пештара ки буданд, Марадонову будем, Роберто Баҷҷо ва ино буданд ва чӣ хеле ки ман медонам, ман дар бисёр ҷо гуфтагӣ ҳастам. Дар вақти ман якум бор дар телевизион тамошо кардам бозии тими миллии Италияро, дар он ҷо бозӣ мекард Роберто Баҷҷо бозӣ мекард аз тими миллии Италия. Вай ба рақами 18 бозӣ мекард. Аз ҳамон рӯз чӣ хеле ки ман бозиро дидам, чӣ хеле техникаро дидам, бозиро дидам, ба ман хеле писанд омад ва чанд сол доштед? Мумкин як 4 ё 5 сол. 4-5 сола будед? Бале, ман футболро вақт намефаҳмидам, дидам ҳамон футболбозро дидам, чӣ хеле техника хуб, чӣ хеле бозӣ хуб мекунад, ба ҳамон завқ пайдо кардам ва ҳамон рӯз гуфтам ки ман футболист мешавам. Футболист мешавам. Ман ба футбол аз ҳамон рӯз баъд аз ҳамон вақти футболистам рақами 18-ро интихоб кардам. То ҳозир рақами 18 аст. То ҳозир рақами 18. Бале. Ин ҳамон Роберто Баҷҷо буд. Роберто Баҷҷо. Хуб, картошкаро чӣ тавр? Картошкаро аввал ин хел реза мекунем. Ман аллакай ду қисм. Хуб аст, мешавад, он хела мешавад, ин хела. Ранги шумо мекунем. Ки шумо ина ин хел мекунем аввал.
аввал ин хел мекунем, бале. Баъд аз ин ҷиҳат ин хел мекунем. ду қисм ба 4 қисм, а? Бале, да. Картошкаро ҷудо мекунем ба 4 қисм. Барои ки инҷа вақте ки картошка чӣ мебиёд, мо бояд унҷа майда биёд, калон бояд не. Бояд майда биёд. Гуфтед ки бозии он касро дидед ва шавқ зиёд шуд, дар дили шумо зиёд шуд ба футбол. Баъдтар ба кадом даста рафтед? Ба ҳамон академияи хурдо ҳаст? Рости гап вақте ки бозиро дидам, ман дар он вақто тимҳо на он қадар бисёр буданд. Дар он вақт тими Ваҳдати Душанбе буд. Ваҳдати Душанбе? Бале. Ки мураббиаш Иззатулло Мирзоев буд. Ки мурабби якуми ман. Аввалин мураббии шумо? Бале. Иззатулло Мирзоев. Бале. Ана баъдтар ба ҳамон ҷо рафтеду? Баъдтар ба он ҷо рафтаму аз дар ҳамон тим сар кардем мо футболро. ҳам мактаб мехондем, ҳам бозӣ мекардем. Акнун биёед мехоҳам аз шумо пурсам ки 3 нафар ҳамон бозигарони машҳури дунё ки бо онҳо шумо мехоҳед суҳбат кунед ки ҳастанд? Бисёр ҳастанд бозигароне ки вақти пеш зур бозӣ мекарданд, баъзе айни ҳол яхелаш бозӣ кардастанд. Бисёртар мехостам бо Криштиану Роналдо ва Зинедин Зидан. Криштиану Роналдо, Леонел Зинедин Месси. Зидан, Леонел Месси. Сиу! Бале. Бале, ин Криштиану Роналдо. Худам ки мухлиси Реал ҳастам. Вақте ки Роналдо бозӣ мекард, Роналдо дар Манчестер аст. Аммо ман мухлиси Криштиану Роналдо ҳастам. Дастаи Реал буд, мо Реал мегуфтем. Дастаи Ювентус рафт, Ювентус мегуфтем. Ман акнун ҳозир Манчестер мегӯем, бале. Хотири Роналдо. Бале. Ана мо медонем чӣ мефаҳмем. Аввал якташро мепартоем. бояд якташа партоем. Бале. Мефаҳмем ки хуб аст. Пухтааст? Бале. Ва медонед, ин равғанам як хусусияти хуб дорад. Ина бояд партои гӯзи. Не, намегирезем. Хуб. Мекунем ва овоз аст ва ҳеч кор мекунем. Ана картошкаро мо вориди тоба гардонем, бинандагони гиромӣ. Тоба аст. Хуб, Фатлу, биёед мехоҳам пурсон шавам аз даврае ки шумо гуфтед ки 4-5 сол доштед. Пастар кунем. Ҳарораташа пастар кунем. Гуфтед ки 4-5 сол доштед. Дар ҳамон вақт аллакай рафтед ба академияи Динамои Душанбе. Ва баъде ки калонтар шудед, син солатон калонтар шуд, дар ҳамон ҷо тӯли чанд сол буд? Тӯли 3 сол. 3 сол, а? Тӯли 3 сол баъдтар гузариш кардед ба? Баъди 3 сол ман бо тими ҷавонон то 17 сола мо дар ҷоми ҷаҳон бозӣ кардем. Дар ҷоми ҷаҳон аллакай дар бозӣ карда буд. Ки дар он ҷо мо аз гурӯҳ баромадем ва ба силсилаи 11 метра мо шикаст хӯрдем аз Перу. Хеле хуб бозӣ кардем, ҷо бозигарони мо хеле меҳнат кардам ва баъд аз ҷоми ҷаҳон ман омадам, маро тими Истиқлол даъват кард. Соли 2008 буд. 2008 буд? Аз 2008 то 2019 ман дар Истиқлол бозӣ кардам. То 2019, тӯли 10 сол. 2008 Криштиану Роналдо хато накунам ба дастаи Реал рафт ва Фатлуев ҳам ба дастаи Истиқлол. Ва 10 сол дар он ҷо бозӣ карде дар дастаи Истиқлол. Бале. Дар тӯли 10 сол 8 бор чемпиони Тоҷикистон шудам ва 6 бор Кубик Тоҷикистонро ғалаба кардем ва 6 бор Суперкубик Тоҷикистон. Суперкубик. Шумо дар ҳамин як тарафи рости майдан? Бисёртар тарафи чап бозӣ мекардам, ки худам ба пои рост бисёртар истифода мебардам. Тарафи рост, тарафи чап мушкилӣ нест. Яъне ҳар ду пои шумо кору фаъолияташон хуб аст. Хуб акун. Ина камтарак чӣ мекунем ва мегузарем ба гӯштро бояд мо тайёр кунем, омода кунем. Сарпӯшаша пушонем ки? Агар сарпӯшаша пушонем, бояд пастарак кунем, камтарак. Пастарак кунем, агар пушонем. Хуб. Ин ҳам худаш бо кам равған дорад. Барои равғанро мо кам истифода бурем. Медонед, акай Фатлу, ки баъд аз барнома зиёд аз меҳмонҳои мо ба мо шикоят ҳам мекунанд, ки дар хона вақте ки мегӯям мо баъд аз барномаи шумо мерем, дарҳол ҳамон зан гирифта дар дасташ як дег, ду картошка, мегӯяд ки хӯрокат ту мепазирӣ аз ин пас.
من فکر میکنم که از این پس هم در خانه شما خوراک میپذیرید. ممکن است که از بعد برنامه ببینم در که ما میتوانیم تمام بخوریم. خیلی ممکن در هفته یک بار تمام کنیم در خانه. بله. مجبور میشیم. اکنون مرغ قفس اینه مرغ ما ریزه کردیم. برای شما بله. مرغ آماده است و ما تا وقتی که کارتوشکا سرخ شدنش ما چی رو تیار کنیم؟ زنبورو کمتر یک 10-12 تاش رو گرفته شسته تیار میکنیم در یک جا میمونیم که وای زنبورو چخیلی که وقتی آدمایی که میپزن میدونن زنبورو در 3-4 دقیقه تیار میشود. بله. خوب گفتید که 10-12 دانه اش رو نکنون از من حسابی میگیرم یک قسمی زنبورو رو. بله کلانتر هم شد. کلانتر. اینا گرفته یک میشویم. بله. بعدتر در توبه میگذاریم. گوشت رو زیاد کردیم و هیچ کنه میکند. نه ضرر ندارد این گوشت مرغ. خیلی بولازد میشه. بله بولازد میشود. خوراک سرگوشت هم خوردنش کیفیت دارد. شویم بله. اکنون کیف الله گوشت رو در یک چیزی میگیریم. این یک طبقچه میگیریم. بله. متخوش ما این طرف تر گذاریم یک جای میکنیم اینجا. با تختچه هاتون این اینجا مونیم. آماده بستر. طرف حالا گوشت نمیاندازیم. گوشت نمیاندازیم وقتی که این سطح آماده شود با گوشت میاندازیم. خوب حاضر با شما یک تختچه تیه؟ بله اگر تختچه باشه هست. میدونید یک 5 دقیقه دیگه من این رو باید مایده کنیم. میخی مایده بیاد نیم میقدر نه؟ بله برای که کلان نه اونقدر خوب میپزن. بله میدونید من در صنف پنجم میخوندم و چون که از خوردی میخواستم که هنرمند شوم اکتور یعنی بله در فیلم ها نقش آفرینم خیلی و یک وقت بود که میخواستم که با فوتبال هم مشغول شم با فوتبال بازی و اون وقت وقتی میدیدم اون نوارهایی که کریستیانو رونالدو لیونل مسی تمرین میکنن از همون نوارها میگرفتم و رفته در میدانچه نزدیک خانه تمرین میگذاروندم همراه دوستانم و شام بعد از شام هم خانه به خانه میرم. من خودم رو میدونید همون حس میکردم و میایستادم بعد از شام که یک حسیاتی بود. ضربه که من میزدم به طرف دروازه یگان وقت راست نمیرفت. همین ضربه هم قوی بود لیکن راست نمیرفت. همین قدر یک مینوس میگویند روزها وای در فوتبال هم خیلی که از در دیگر کارها نوزیکی خودش دارد. بله بعد وقتی که میبینیم رونالدو یا که دیگر فوتبالیست مسی آیا میزنن چه توپ خوب میرد با جای میخواستگیش و در یک روز 200-300 ضربه میزنن در یک روز یک تمرین. بله متخون با فکر آماده است حالا کارتوشکا آماده گوشت رو میاندازیم گوشت مرغ خوب گوشت مرغ رو میاندازیم بعد توبه بله کیفیت الله ما همین آموخته کرده استم کمتر همین گوشت مرغ خوب پزد برای که چقدر ما گفتیم زنبورغ در 2-3 دقیقه تیار میشود. بله ما برای همین وای رو باتر استفاده میبریم پیش از قریب تیار شدنی تماممون. این پنیر و قایماق بالای شیر رو هم در آخر ها؟ بله و قایماق رو وقتی که زنبورغ آماده میشد او رو میپرتویم که مزهش رو خیلی خوب کنه. بعد از اون پنیر رو در چی گذرانده در ترکیورکا گذرانده میپرتویم یک 4-5 دقیقه میقپیم تماممون تیار میشه. همش بعد آماده میشود. خوب اگه ما کوشش میکنیم که تماممون خیلی خوب بیاد این برای ما بار یکم است. بار اول است. بله بار اول است. اگر که
хуб навиёд, хай моро бифаҳманд бояд. ба фикрам вақти партофтани занбурӯғ дар тоба расид. Биёед шумо биёред. хуб Яша партоем, шумо яша партед. ана ино амихел гириста дар тоба ворид мекунему ва бале шумо гирифта як омехта мекунед. Камтарак омехта мекунем. шумо баъди карьераи футбол яъне чӣ нақшаҳо ҳаст дар шумо? мехоҳед ки боз ба кадом роҳ равед? чӣ гуна нақшаҳо доред? Айни ҳол ман кӯшиш мекунам ки 1-2 сол дига бозӣ кунам ва аз ҳозир фикр мекунам ки литсензияе ки мураббиён дорад ва литсензия аз аввал сар мешавад. кӯшиш мекунам ки дар рӯзои наздик дар ҳамонро хонда ба охир расонам ва дар оянда нақшаҳое дорам ки як мураббӣ шавам ва як мактаби хурдсолон ба номи Фатлоев Junior. Фатлоев Junior ин яъне фарзанди шумо мешавад? Фарзанди ман хурдтар, Фатлоев хурдтар, ин номаш мешавад ва дар он ҷо як 5-6 синни солро гирифта ба онҳо чизе ки мо гузаштем, чизе ки мо ёд гирифтем, чизе ки ба мо ёд доданд. Бале, мо ба онҳо ёд дода ки аз ҳамун мактаби мо, мактаби хурдсолони мо бозингароне бароянд ки ба тими миллиамон дар оянда кӯмак расонанд. боз дар арсаи байналмилалӣ ҳам хуб бозанд. Бале. чунки имрӯзҳо мебинем ҳастанд бозингарон аз ҳастанд бозингарон аз осиёи марказӣ хеле зиёд ҳастанд дар тимҳои аврупо. Занбурғ бояд хуб пазад. Занбурғ бояд хуб пазад. Бояд омехта кунем. Ака омехта кунем, баъд ана мумкин ҳозир бояд маҳкам кунем камтарак. Барои ки бояд хуб пазанд ки барои ки баъд вақти инра хӯрдан моро ягон гапи бале. ана хуб бинандагони гиромӣ, акнун чӣ хеле ки мегӯям ҳамун дам мепартоем. Дам мепартоем, ҳозир баъди як 4-5 дақиқа мо чи ҳамонро панир не вайро қаймоқи болоширо дар инҷо мепартоем. Баъд дар охир мо бояд панирро гузаронда омода кунем. аз чӣ шумо тарс доред дар зиндагӣ? айни ҳол агар гирем аз чӣ хел гӯям, аз метарсам ки ҳамон рӯзе ки ман футболро бас мекунам, ҳамон рӯз барои ман хеле вазмин аст. хуб бинандагони гиромӣ, вақти қаймоқ расид. Қаймоқро болои шир ҳамашро чӣ қадар зиёд бошад, фикр мекунам ки ҳамон қадар болаззаттар мешавад хӯроки ман. ба фикрам ки ҳамин тавр аст. ба фикрам ки хубтар аст. хуб аст, барое ки бисёртар обаш мебиёд, на он қадар хуб мешавад. як омехта кунем. як омехта кунем. ана баъд биналакай як бӯи бисёр камтарак мо камтарак намак кунем, барое ки мо гӯшти моро намак накардем. ва камтараки маззааш хубтар шад, бисёр не камтарак. шумо зиёдтар ҳамин хӯрокҳое ки ба саломатӣ фоида доранд, ҳамон хел хӯрокҳо истеъмол мекунед? мо бисёртар дар истифодаи футболбозон ёки ҳамаи варзигарон истифода мебарем ки чиз макарон кати биринҷро. Макарону биринҷ. Бисёртар таомҳои обпазро мо бисёртар истифода мебарем. Инро як 3-4 дақиқа маҳкам кунем. Баъд мо бояд панирро вай кунем. Панирро бояд гирему, бале. Омода кунем. Хуб бинандагони гиромӣ, акнун вақти панир ҳам расид. Мекунем мо. Бале. Панирро биёед ман ба шумо кӯмак кунам. Бале. Ман ба шумо суол медиҳам ва шумо ҷавоб диҳед. бо кадом аз дастаҳои мунтахаби дохили ҷумҳурӣ душвор аст бозӣ кардан? дар лигаи олии Тоҷикистон бисёртар бо дастаи айни ҳол ки ман дар Истиқлол ҳастам, бо Истиқлол мушкилтар аст, барое ки Истиқлол дар майдони сунъӣ бозӣ мекунад. хеле мушкил аст дар онҷо бозӣ кардан ва ҳам тими бақувват аст ки дар лига қаҳрамонҳо бозӣ мекунад бо дастаи хуҷанд. Айни ҳол дар Тоҷикистон 5-6 даста аст ки бо онҳо мушкил аст. ҳамаи дастаҳо хуб шида ҳастанд. мо фардо ки бо Равшани Кӯлоб боз дорем. Равшани Кӯлобам ки дар ҷои сеюм аст ва ёрам хуб аст дастаашон. бозӣ хеле хуб мешавад ва мо айни ҳол кӯшиш мекунем ки бозӣ хуб нишон диҳем ва ба мо 3 имтиёз
ғайри имкон дар кор аст. бале, се имтиёз лозим аст. Бале. Эҳтиёҷ доред ба се имтиёз. Ва ки ҳастанд ҳамон ҳуҷумкунандаҳое ки чӣ хеле ки гуфтем ҳамон душвор аст муқобили онҳо бозӣ кардан? Дар Тоҷикистон бо бозингарони айни ҳол бо бозингарони дастаи Истиқлол Манчар Ҷалилов ва Шервон Муҳаббатшоев ки дар Лигаи Олӣ 10 гол задааст. Фикр мекунам бо онҳо бо фарда мо бо дастаи Равшани Кӯлаб бозӣ дорем. Дар онҷо Абдухалил Боронов ва Муҳсин Парпиев мерам хеле хуб дар ҳолати хуб ҳастанд ва фикрам бозии хуб нишон медиҳанд. Ман умедвори он ҳастам ки шумо пагоҳ ҳатман ғолибият ба даст меоред баъди барномаи лазиз, чунки бо як нерӯи тоза шумо ҳамчун капитани даста ҳастед. Бале, кӯшиш мекунем иншоаллоҳ. Бале. Қариб ки аст? Не, қариб аст. Мо подози панирро хуб как монем, як 4-5 дақиқа қапем. Шумо бӯи хӯрока ҳис карда истодаед ки чӣ қадар болаззат аст? Бале, мо ин хӯрокро бори якум аст кардем ки дар хона оилаам ба ман тайёр мекард. Монанд шуда истодааст ба ман? Кам хеле монандиш ҳаст, не ки мин бояд маззааш хуб бошад. Маззааш хуб бошад? Бале. Мо кӯшиш мекунем ки хеле болаззат биёяд, не ки ин чизое ки мо дар ин истифода бурдем ҳамааш болаззат аст. Ба фикрам ки аз удаи ин ҳама метавонад. Мо ҳамин равғана кам дохил кардем ба хӯрок, аммо ин мурға мо худаш ман гуфтам ки мурғ равған дорад, баъд бо камтар об дорад бо худ. Обаш баромадагӣ. Барои ин бояд мо вақте ки панирро мепартем, барои ин як 5 дақиқа меистем, обаш камтар мешавад бо панир. Панир мегирад байро. Ҳар як футболбоз дар худ дорад вақте ки гол мезанад, ҳамон як ба таври худаш ҷашн мегирад ҳамон гола. Аз шумо чӣ гуна аст? Аз ман хеле бисёртар ки гол занам парида мешавад. Бале. Яъне метавонед дар як хуб бинандагони гиромӣ, Фатуллоев зарба ва гол! Ана бинед. Дар инҷо мушкилтар аст, не ки дар бозӣ бо васеъ аст, давида парида мекунӣ кор. Парида бо ҳамон як вақти ҳиссиёте ки гол мезанӣ, зарба мезанӣ, гол мешавад ва ҳиссиёт дигар аст, да? Дар ҳиссиёт худат намефаҳмӣ чӣ хел мекунӣ. Чунки медонӣ ки ту ба дастаат як ҳамон кӯмаки худа расонида тавонистӣ. Панирро мепартоем, баъди 5 дақиқа ҳамаи мо тайёр мешавад. Хуб, шумо кадом намуди хӯрока зиёдтар истеъмол карданашро нағз мебинед? Мо кӯшиш мекунем ки бисёр макарон мехӯрам, баъд бисёртар зиёдтари ҳамоне ки шумо маззаи хуб дорад баъд аз тамрин, баъд аз бозӣ. Бисёртар дар баъди бозиҳое ки бозӣ тамом мешавад, ба фикрам бисёр футболистҳо бо ман розӣ мешаванд ки вақте ки баъди бозӣ мебарӣ, бисёртар камтар иштиҳо хуб надорӣ, барои ки ту дар онҷо бисёр давидагӣ ҳастӣ, бисёр қувват сарф кардагӣ ҳастӣ. Баъде ки хона мебиёӣ, дар хона 1-2 соат дам гирифтӣ, баъд метавонӣ хӯрок бихӯрӣ. Барои ин хӯрок ягон сабук, ягон калориянок бошад, баъд камтарак мехӯрӣ, баъд аз он истеъмол мебарӣ мевагӣ бисёртар. Бале. Так бинем чӣ гап шуд инҷа. Ана бинед чӣ қадар намуди зоҳирияш бисёр зебо. Ба фикрам ки мо бояд камтар кушем, истадам хеле. Камтар бояд хомӯш кунем? Бале, фикр мекунед ки омода аст? Бале, омода аст, ира куштан дар кор. Ана акнун бинандагони гиромӣ, вақти бардоштани хӯрок дар табақчаам расид. Акнун вақти аз ҳама муҳим бардоштан, чашидан, баҳо додан. Бале. Хуб, меравем. Камтар пештар кунем? Бале, ина пештар гузорем. Пештар бояд гузорем. Аҳа. Чӣ тавре ки гуфтед, як ин тарзи бардоштани худашро дорад дар табақча. Ана, бинед чӣ қадар ҳамон таъми хуб, бӯи хуб, тамаша кун. ҳам чӣ хеле ки мехостем, ҳам хел шуд. Бале, чӣ хеле ки мехостем. Ана ҳамон тарз шуд. Бинед панирро ки чӣ қадар хуб аст. Ҳамихел панирро ман нағз мебинам. Панирро ҳамон нағз мебинам. Хеле болаззат аст. Бале. Ана Фатуллоев нимҳимоятгари дастаи Регар Тадази ноҳияи Турсунзода
капитани даста, собиқ капитани дастаи мунтахаби миллии ҷумҳурии Тоҷикистон анактун хӯрок ном дорад картошка бо замбурӯғ дар қаймоқ. қаймоқ. Марҳамат. Чашед акун вақти чашидани хӯрок аз ҳама вақти муҳими барномаи мо. Неки росташа гӯед. Ҳозир росташа мегӯем. Росташа мегӯем. Ҳани? дар ҳақиқат рӯз гап чизе ки тайёр кардем хуб болаззат будааст. Ман рост гап бовар надоштам. чӣ хел? Болаззат. зур бохай одамоне ки ҳозир баъд аз барнома мечашанд хай ба фикрам ки маъқул мешавад. маъқул мешавад, бале. хуб хӯрока чашидем дар ҳақиқат болаззат аст ва дар хона ҳатман ин хӯрока омода кардан лозим. чунки на он қадар заҳмат талаб аст, чунки на он қадар вақти зиёдро мегирад. ҳам болаззат аст, ҳам ба саломатӣ фоида меорад. ана боз як бор дигар ташаккур ба шумо ки шумо вақт ҷудо намудед. медонам ки футболбозон хелеам серкор ҳастанд, хелеам вақти кам доранд. чӣ хеле ки гуфтед хона шумо баъзе вақт метавонед ки то як ҳафта наравед, дар сафар мегузаронед зиёди вақти худатонро ва имрӯз вақт ҷудо намудед, таклифи моро рад накардед. ба шумо миннатдории худро баён мекунам аз номи худам, аз номи тамоми аҳли эҷодии кормандони телевизиони Сафина. ташаккур ба шумо, миннатдор ҳастем. раҳмати калон ва таманниёти шумо барои бинандагон, барои мухлисон. ба ҳама бинанда гуфтанам ки ҳамаи таомое ки барои саломатӣ фоида дорад ҳамаро истеъмол кунед, ба варзиш машғул шавед ва фақат бароматон саломатӣ ва хонаободӣ тамом дорам. саломат бошед. манам аз фурсати муносиб истифода бурда барои бинандагони телевизиони Сафина таманнои онро дорам ки ҳамеша саломат бимонанд, хурсанд бошанд, дар хонаашон ҳамеша шодиву хурсандӣ ҳукмрон бошад ва хӯрокҳои болаззат истеъмол карданро фаромӯш накунанд. хуб, бинандагони гиромӣ, имрӯз дар меҳмонии мо буданд нимҳимоятгари дастаи Регар Тадази ноҳияи Турсунзода, бисёр ҳам нафари бисёр ҳам оромтабиат, бисёр ҳам меҳрубон Фатулло Фатуллоев. барномаи лазиз ҳам ба анҷом мерасад. бо телевизиони Сафина бимонед бинандагони гиромӣ. хайр, то барномаҳои оянда.